салому дуруди бепоён ба ҳар яки шумоён дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Бародаро рости хеле буд видео накардем, кантар мазза набуд, грип шидагӣ будем ва телефонмонам вайрон шидагӣ буд, ба ҳамин хотир видеои навона партофтем. Ана дар навори имрӯзаи мо бародаро гилпартои ду комнатара ба калидор гилпартофтагӣ ремонт кардагием. Ремонт бо узорниварик барои шумо бисёриёт гила мегуфтем ки чӣ хел бизанем ва айкиҷо харидорӣ кунем, рангша чӣ хел тайёр кунем. Бародаро дар 1 литр эмулсия 6 дона колер бидозен, ним қити клей пева, ранга на ғафс на тинук нормални тайёр кунен. Гилпартоен як хонара как надо мегирад, даже хушрӯ бизанӣ агар нарезонӣ 2 хонара мумкин бигирад ҳамин ранги тайёр кардагитон. Ва ин гили номери 10 гили симичка ба свети шоколадни задагием ва гили калидордаги якум гилмон гили номери 55 бед, уш свети сиёҳ хади задагие. ва касоне ки мехоҳем ҳамахе ремонт кардан дар ватсаби мо менависонед, нашоти нарх-наво суҳбат мекунем ва гил ранг чизе ки дар кортона иншоалло ки фурӯшӣ дорем дар сафкам мекунем ва меҳнатҳоро қадр мекунем. Бародаро я дастгирӣ мекунем, ҳамон лайкҳоро мемонем ва касоне ки меҳмонед дар канал обуна шен. Ана иш гили номери 25 свети сиёҳ қатия, ҳамашон моҳишни гарантиш қатия. Бародаро танаи деволам метавонӣ бушӯӣ, бушакӣ, чӣ кор мекунӣ, мақсад лак мезанем, моҳишни гарантиш қатӣ меояд ва киҷои дар нарх-навонам тоғри бигирад. Бародаро ремонтам мерем, фақат дар ватсап бинависонед тарзи коркард та нарх-наво ҳамаша иншоалло дар ватсап суҳбат мекунем ва фикрҳои худтонро дар комментария бинависонед. Бародаро ва худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад то навораи ояндаи Сафархон